ҷасади Ҳабиб Ёқубови 19 сола қурбонии селро дар Панҷакент пас аз 3 рӯзи ҷустуҷӯ пайдо карданд. Намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда гуфтанд, ӯ 23 июл дафн карда шуд, аммо ба қабли онҳо то ба ҳол ҷустуҷӯи ҷасади Нозима Исмоилова, қурбонии дигари сел дар Панҷакент, натиҷа надодааст. Рӯзи 19 июл бар асари омадани сел дар Панҷакент 12 нафар ҷон бохтанд. Аз ин шумора 7 кас аъзои як оила буда, ба итлои мақомот ҳангоми борони шадид дохили хаймаҳои хеш паноҳ бурданд, вале сели шадид онҳоро ҳамроҳ бо хаймаҳояшон бурд. Дар он рӯз сел ба роҳу хонаҳои мардум ва хатти обу барқ дар ноҳияҳои Деваштичу Айнӣ ва кӯҳистони Масчони зарар расонд. Масъулони идораи ҳолатҳои фавқулоддаи суғд гуфтанд, дар ноҳияи Айнӣ 1 нафар ба ҳалокат расидааст. Тоҷикистон яке аз кишварҳои осебпазир дар баробари фалокатҳои табиист. Аз соли 1992 то соли 2020 обхезиву селу заминларза ва лағжиши хок ба 7 миллион нафар осеб ва ба иқтисоди кишвар тақрибан $2 миллиард зарар расондааст.